Салому алайкум. Ина паплюнои туркӣ гилои нав омад. Бисёриҳо фақат кабуд мепурсиданд. Гилои нав я 10 намуд гили нав кабудае. Дигаши хеле суратошро доштем, сурат нагирифтем. Ҳамааш гилои наве. Хеле монда чихе ки кабуд хадавое бисёр мегиранд. Бисёриҳо пурсиданд паплюнои туркӣ кабуд. Гилои нава заказ кардем. Аз инамеш сабзу коричневшам ҳастае. Паплюнои белмандае. Бисёр материалшон ғафси хушрӯае. Суратҳои тоқа-тоқашам дар лентамон ҳастае. Дар он тамошо кунед суратҳои тоқа отдельни дамани ки мондагӣ. Дигар намуд туркиёром дорем. Камаш мондагие. Айсе зиёдам дорем. 3,5-4 метри дар кора дорем. Бо гилмайдорам ҳастае. Неёш ипеквуал паплюн мегӯянд. 100% вискоза материалаш. Сангдоршам дорем. Бисангшаи сангдорш. Аз барои як обзори дига мекунем. Сангдорш фақат ҳам гули худаш дааст. Беҳад санги хушрӯдаги қабия я пачка зиёд рафтагия. Барои атласиёрам кам мондагия. 5 ранга. Духил бардовия. Фиолетови сабз, тиёми синӣ, тиёми бардовӣ, бардовиошам, тиёми бардовӣ. Ина тамошо кунед. Белманду беҳад паплуни тоза, пахтаи тозаи Туркия. Ҳамаш кабутае. Чихеле ки дар хӯбон кабута бисёри бад нағз мебинам. Бисёр мегирам. Барои ки ҳамин паплюно бисёри бад заказ карда будем. Аксариятш кабуд гирифтам. Ҳама хадаваеш ҳамин кабутае. Идо фақат кабуд заказ кардаем. Аз ҳамаш боз сангдорои дизайншам ҳастае. Аз мо бесангша камера кардастем. Ина тамошо кунед. Либосш 280 сомонае. Доставка дохили Душанбе Ройгон, доставка Ҳисор, Регарш, Шаҳри Нав, Данғара, куломи тарафот доставка ройгона бохта. Фақат доставка тарафҳои то бе марказ, мисол ғарбии тарафҳо 10 сомонае. Суғд Бадахшон доставка 20 сомонае. Ина тамошо кунед. Ҳамааш паплюнои туркӣ белмандое. Лентавам дорем. Бо тамошо кунед. Дигар намудошам ҳастае. Балхам дорем. лайка фаромӯш накунед. Я лайк дастгирии шумо. Бешакӣ раҳмат.